ассалому алайкум бародарони азиз, дӯстдорони канали Қарбонов. даро мехостам барои шумо як приложенияи хуба, яъне вебскана ба шумо тавсия битам. бародаро дар телефонотон установка кунед ва вақтҳои охир инҷин проблема шудагиай адресия ва ира установка мекунед ва ба Тоҷикистон бо нархи арзон занг мезанед. хубии ин программа дар он мебошад бародаро ки ҳангоми регистратсия ба шумо 10 рубл падарка карда мешавад ва ҳамун 10 рубла бародаро шумо ба Тоҷикистон занг бизанед ва проверка кунед ки чӣ хеле ҳами программа. салом алайкум ғариб бачагон, ма бачаи тоҷикон, ай Тоҷикистон. Ассалому алайкум ғариб бача. Салом алайкум подписчикои канали мошинбозори ба номи Қарбонов. мана бародар Opel Хаҷибек ба ҳамин бозори деҳаи Қарбоншаҳид овардааст. ма ба навор мегирам. мана свети металлик нағз ба навор мегирам. ҳама тарафҳои мошина мо ба инобат бигирем. 4 балон нава не? дар шелай салон шавидем чак мекунем. хуб мана Хаҷибека салонаш рулавои система, конденсионер кор мекуна. CD салон, конденсионер, магнитофон, электропакет, мана скамейкаи пеш, мана скамейкаи ақиб. Кон випуска? Випуски 97 така. Випуски 97. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷат надорад. Полня қайд ровардагия. Қайд ровардагия. Қайд ровардагия. Давоз духай мақсад худ такмин мекунад, дига чӣ мекунад? Газ, бензин. Газ, бензин ака. Газ, бензин араш. Худ ровардагия. Моторш? Моторш 1.6 простой. Чанд? 27. Қызиқ ну агар хай буд дасти харидор ака. Муомила мешавад. Конечно, бемуомила мешавад ай дамон. Ара, салом. Мош номери телефон 088 32 32 93. Занг мезанам муомила. мана додарам ба бозори деҳаи Қарбоншаҳид. мана Opel Хаҷибек бо ранги сафед барои савдо мана ба бозори деҳаи Қарбоншаҳид овардааст. бор мегирам тарафҳои мошина нав. мана 4 балон нав. мана сарақиби мошин додарам кам тарак бира бия. Тарак бира бис. ай бозор ҳама мия. дар шелай салони Хаҷибек. телевизор, рулавои система аҳамият битен. ма оҳиста нағз ба навор мегирам. скамейкаи ақиб.
Буду дождем ком выпускай. Выпуски 96. Худжатош? Худжатош 10 мой дига мунага. 10 мой дига худжат дора. Газ, бензин. Газ, бензин. Чанд сум? 30,000 мунага макабу савдош мекунам. 30,000. Агар қизи хайдорӣ кунам муомила мешавад. номери телефон 918 918 59 59 90. раҳмат, саломат бош. занг мезананд, муомила кунем. ина бачҳое ки дар муҳоҷироти меҳнатанд, ягон чӣ гуфтанӣ бошед. Зинда бошанд ака. раҳмат, саломат бош. бародар ба бозори деҳаи қирмоншаҳид барои савдо опел хаҷибек состояни мошина ман ба навор мегирам. ҳама каса якҷоя тамошо мекунад. мошинчаи арз метавад. ҳоли салони мошина ба навор мегирам. салони мошин рулавои система сар мекунам. торпеда, магнитофон, скаменкой, пеш, чихолои нағз, чихолош ба мошинаш зебанда. хуб, қисм мешавем ҳозир. кудо дарҷон ком випускаи? 96. випуски 96. ҳуҷҷатош яксола ҳуҷҷат дора. моторш Мотор 100 тӯиз. хуб, Ходовойшам ҳамон. 1.6 1.6 простой. газ, бензин. Газ, бензин 100 тӯиз кор мекунад. 100 кор. чанд сум? 26000. Бо савдо мешавад. муомила мешавад. Ва. Ду балон пеш пачка буд пивом. Мақсад чизи ҳастам. бача чизе ки боша ҳама вақт ростӣ рӯ мезанам. Мотор аз худ надорад. Дуд намекунад. наметона. хадавой Ходовой мақсад шахсан мада 100 тӯиз ай. Бо айна дамож мешинам бо мешинай мебинам. номер 100 тӯиз ай. номери телефон 915 915 83 83 84 84 09. 00. раҳмат, саломат бош. занг мезананд, муомила кунанд. ина барои бачҳое ки дар муҳоҷироти меҳнатиянд ягон чӣ гуфтанӣ бошед, марамат шояд дода хай рафиқота Қарори кор. Танисия. раҳмат, саломат. схонаи беҳтар. автомошинаи хаҷибек барои шо мошини савремения барои бачҳои ҷавон. рангиш сиёҳ. ба навор мегирам тарафоша. хоҳиш кунам ки дар интернет партон. мана ба навор мегирам. дар шелай додарҷон. салон шозияк ба навор мегирам. баъд чақ мекунем қатъи соҳиби мошин. хоб мана магнитофонаш. хоб ба гуфтаи додарам конденсионершам кор мекарда. хоб мана
тарпеда скамейкаи пешу нақиб ҳамаи тарафҳоро ма як ба навор мегирам. поликои тар кудо даржон я чахчах кинем ком випускай 95 випуски 95 ҳуҷҷатош 3 рӯз шуд ҳуҷҷат кардем она як сола пурра ҳуҷҷат дорад газ бензин газ бензин мотораш мотор 1.6 простой 1.6 надора ягон ҷой тари илати пилати тари надора ҳеҷ ҷой надора пусидаги мушидаги ягон ҷой чанд сум ҷои асосиш ҷои асосӣ мешидагиш 14000 қизи харидорӣ кунан муомила мешавад ҷои шича ҷоиш беудар язан раҳмат саломат бош номери телефон 988 988 03 8402 8402 раҳмат саломат бош занг мезананд муомила кунанд. хуб мана бо хоҳиши бисёри бачаҳо ки хаҷибекои нағз барои ҳамин бачаҳои ҷавон мана ранги мошин ранги ҷигарӣ барои фурӯш ба бозори деҳаи қарбоншаҳид овардааст. хуб нағз ба навор мегирам. харидоро хоҳишмандон марҳамат тамошо кунед харидорӣ кунед 4 баллон нав состояни мошин ҳамин заводской краска шай додара хуб мана заводской краскаи хича як аҷоибот. хуб касира ки пулуш тайёрай дер нак бача мошин рости гап хидмат дар дилам ҷо гирифт. ҳамин хел ранги ҷигарӣ мошини хушрӯ ҳозир баъд мегирем ма як ба навор бигирем ҳамин мошина салонша. хуб мошини нав мошин состояниш бисёр хуб мошини нав мана чухолу скамейко ҳама 100%. ҳозир пурсон мешем. кудо дарҷон як дақиқа мебахшед. хуб ком випускай випуски 90 ҳуҷҷатош 11 моҳ як сола ҳуҷҷат ҳаст газ бензин ҳардаш. хуб ичиё ҳам срок дорад тимниткаги 11 моҳ як сола не. хуб чанд сум мешидагиш номери телефон 985 44 62. раҳмат саломат бош занг мезананд муомила бачаҳо хоҳиш кунанд ки хаҷибекои нағз ба навор бигирем. на марҳамат и додаро мана барои савру ба бозори деҳаи қарбоншаҳӣ автомошинаи мана отел хаҷибек барои савро мана ба бозори деҳаи қарбоншаҳид овардааст. фарақои мошина ба навор мегирам. дар шелай мана салони мошина ба навор мегирам. мана рулавои система тарпеда
شما اهمیت بتین من ترابی من از کامینکوی عقیب خودو در جان کاموی پسکای کاموی پسکای 95 خب بوجاتوش جاتوش دو سه ماه یا یک چهارماه یا خیلی یک چهارماه ابیوم موتورش یک شش پلاستوی گاز بنزین گاز بنزین هر دوش کار میکنه چند سو خیام میشدگیش 21 تا خب قضی خواهی دورید من بود معامله میشه نمر تلفن 988 88 72 88 رحمت سلامت باش زنگ میزنم معامله کنین